салом алейкум. мо ҳозир дар боғи парчами миллӣ қарор дорем. марҳамат ёру бародарон, акаву додарон, апаву хоҳарон, дар канали мо подписатсия кунед, лайк монед. худо хоҳад видеоҳои беҳтарину беҳтарина барои шумо пешкаш мекунем. марҳамат тамошо кунед. ана амфитеатри ҷабда. ана парчам. ана инҷа чӣ сохтмони 26 этажа гуфт? 26 этажа, 24 этажа мешидагӣ. не усорхонаи миллӣ будагӣ. анаин султон ғиёсиддини ғурӣ солҳои 1163 1203. анаи дарошка ба болора рафтагиай. анаҷа парникай лиф шинондагиам ба фикрам барои чунуқ косашӯӣ ё кадуай намедонам ба фикрам хе чизоай кароч. не ланкрузер бу. ана аз ҳама парчами калонтарини дунё 165 метр дарозиш. худи ҳамун материалаш 40 метрай. паҳмиш. ана дарозиш 60 метрай. ана инҷода ҳанами лавлави ов. ҳанами лавлави ов мерай болотар колхози кировай. лавлави ҳами ов боло мерай. ӯ параш тагновай. ба фикрам ки сомония даруни боғ даем. мо худи даруни боғ да. анаи ҷада санг хати фасон хе талкаги хушрӯ талкаги будааст. аввал ман ай дур дидам хиёл кам кадоми кайи пресс оварда иҷа талкадай. баъд наздик омадам фаҳмидам ки ёди рӯзгори ширин хотирати ишқи дерин
یاد بوسه های گرما آن لبان نمکین سرم در آغوشی گرما لبانم بر لبان نرما در سکوت نیم شبها بر امید انجام ها